баъзе аз ҳадисҳо оиди манзалати сураи каҳф чӣ мегӯянд? Ҳадисҳо зиёданд, вале мо онро ба 2 ва ё 3 ҳадис мухтасар мекунем ба сабаби кам будани вақт. Яке аз ҳадисҳо дар Саҳиҳ Бухорӣ ривоят шудааст. Яке аз саҳобагон сураи каҳфро мехонд. Номи ӯ Баро ибни Озиб, саҳобаи машҳур. Ӯ мушоҳида кард, ки аспи ӯ дар ташвиш афтод. Ӯ ба боло нигарист ва дид, ки оташҳо аз чароғ меафтиданд. Ӯ оташҳои гуногунро мушоҳида кард, чунон ки мо онро чароғ меномем. Вақте ки ӯ мехонд, оташҳо аз чароғ меафтиданд ва вақте ки оташҳо афтиданд, асп ошуфтаҳол шуд ва замоне ки хонданро бас мекард, оташҳо баргашта боло мерафтанд ва ӯ рафта инро ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам нақл кард ва пурсид, ки он замон чӣ рух дод? Ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: ин сакина аст. Ибни Хаҷар гуфтааст, ки онҳо малоика буданд ва онҳоро сакина меноманд, зеро ба ҳар маконе ки малоикаҳо меомаданд, онҷоро оромӣ фаро мегирифт. Инак ба ҳар куҷое ки малоикаҳо бираванд, онҷоро сулҳ ва оромӣ фаро мегирад. яъне ин оромиест, ки ҳангоми хондани сураи каҳф он маконро фаро мегирад. онҳо барои гӯш кардани сураи каҳф омаданд. ин сураи беҳтаринро ҳатто малоикаҳо омаданд, ки то бишнаванд. ҳамчунон мо бояд зикр кунем, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: сураи каҳф аз ваҳйи пешина аст ва он аз ваҳйи пешина аст, ки ба ман нозил шудааст. лекин чаро? зеро сураи каҳф имони шуморо мустаҳкам мекунад. дар он гуфта шудааст, ки чизе ки рух надиҳад, Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала шуморо муҳофизат мекунад. инак сураи каҳф дар соли якум ё дуюми даъват нозил шуда буд. фазилати дигари сураи каҳф. аз Абу Дардо ривоят шудааст, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: ҳар он касе ки 10 ояти аввали сураи каҳфро аз худ кунад, аз фитнаи даҷҷол наҷот меёбад. аз исёни даҷҷол наҷот меёбад. ҳар касе ки 10 ояти аввали сураи каҳфро ба ёд гирад, аз фитнаи даҷҷол зери муҳофизат қарор хоҳад гирифт. ҳадиси дигар аз Наввос ибни Самъон ривоят шудааст ва ин ҳадиси хело дароз аст. Наввос мегӯяд: як замоне мо, яъне саҳобагон, оиди даҷҷол суҳбат кардем ва моро ҳисси тарс то ҳадде фаро гирифт, ки гумон кардем даҷҷол дар паси дарахти назди масҷид аст. шумо медонед, вақте қиссаеро нақл кунед, каме меҳаросед. вақте ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам моро дид ва аз мо пурсид, ки оиди чӣ гап мезанед, мо гуфтем, ки оиди даҷҷол суҳбат доштем ва моро ҳисси тарс фаро гирифт. баъдан пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар як ҳадиси дароз, ки он дар Саҳиҳ Муслим ривоят шудааст, оиди даҷҷол муфассал нақл кардааст. ӯ кай мебарояд, тавсифи он чӣ гуна аст ва ин ҳадиси дароз. дар он пайғамбар гуфтаанд: агар даҷҷол барояд ва агар ман дар миёни шумо бошам, пас ман аз номи шумо бо ӯ гуфтугӯ хоҳам кард. лек агар ӯ дар замони набудани ман пайдо шавад, пас ҳар як мусалмон худ аз даҷҷол худро ҳимоя хоҳад кард. касе пайдо намешавад, ки аз номи шумо бо ӯ гап занад. ҳар як нафар ҳангоми гуфтугӯ бо даҷҷол ҳомии худ мешавад. баъдан ӯ гуфт: агар нафаре аз шумо ӯро бубинад, пас 10 ояти аввали сураи каҳфро бихонад. аз ин ҷо мо мефаҳмем, ки аввали сураи каҳф ва аз дигар ҳадисҳо мефаҳмем, ки махсусан 10 ояти аввали сураи каҳф шуморо ҳимоя хоҳанд кард аз фитнаи даҷҷол. фазилати дигари сураи каҳф. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: ҳар нафаре ки сураи каҳфро дар рӯзи ҷумъа бихонад, ӯро то рӯзи ҷумъаи дигар нури фаровон фаро мегирад. ин ҳадис дар мустадраки имом ҳоким ривоят шудааст. хондани сураи каҳф ба шумо нур мебахшад то фарорасии рӯзи ҷумъаи дигар. ҳамчунин ҳадис аз Абу Саиди Худрӣ ривоят шудааст: ҳар нафаре ки сураи каҳфро чунон ки нозил шудааст бихонад, яъне хониш мутобиқи таҷвид ва бо хушӯъ, на ба мисли касетаи лентагӣ, бо талаффузи дуруст, яъне шумо онро бояд бо хушӯъ бихонед. пас чунин одам ҳангоми рӯбарӯ шудан бо даҷҷол ӯро мағлуб мекунад ва аз фитнаи ӯ наҷот меёбад. ин танҳо яке аз фазилатҳост. фазилати дигар дар ҳамин ҳадис ривоят шудааст: ҳар нафаре ки сураи каҳфро дар яке аз рӯзҳои ҷумъа бихонад, ӯро нур фаро мегирад. ва дар ин ривоят илова шудааст, ки ӯро нуре фаро мегирад, ки роҳи ӯро то Макка равшан мекунад. ва ин ҳадис ба мо онро мефаҳмонад, ки нури мазкур то ҳадде бузург аст, ки он тамоми роҳро то Макка рӯшноӣ мебахшад. ва ривояти дигаре ҳаст, ки он заиф аст, вале аз нақл кардани он зиёне нест. дар он гуфта шудааст, ки ҳар нафаре ки сураи каҳфро бихонад, то рӯзи ҷумъа гуноҳони хурди ӯ бахшида мешаванд, аз ин ҷумъа то ҷумъаи дигар. яъне фаҳмо аст, ки дар хондани сураи каҳф хайри зиёд аст. инак чаро сураи каҳф бо муҳофизат аз даҷҷол робита дорад? чӣ маъно дорад муҳофизат аз даҷҷол? ногуфта намонам, ки фитнаи даҷҷол бузургтарин фитнае аст, ки инсоният бо он рӯбарӯ мешавад. пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: аз замони офариниши ҳазрати одам то замони фарорасии рӯзи қиёмат
барои инсоният аз фитнаи даҷҷол дида имтиҳони таҳшатноке мавҷуд буда наметавонад. Аз фитнаи даҷҷол дида имтиҳони барбоддиҳанда ва фалокатоваре мавҷуд буда наметавонад, ки дар он одамони зиёд ба ҳалокат расанд ва хунрезиҳои зиёд шавад. Даҷҷол меояд ва мо инро аз ривоятҳо медонем ва ӯ изҳор мекунад, ки ӯ худо дар рӯи замин аст ва албатта фаҳмо аст, ки ба ӯ муъҷизаҳои муайян дода шудааст. Фиреб кардан то дараҷае, ки шахс гумон мекунад, ки ӯ худо аст. Ӯ қобилияти манъ кардани боронро дорад ва касе, ки ӯро инкор кунад, нобуд мешавад ва ё кушта мешавад. ӯ қобилияти куштанро доро мебошад ва ҳар касе, ки ба даҷҷол имон оварад, даҷҷол бо ангушт ҳуппок мезанад, борон меборад ва растаниҳо месабзанд ва одамонро сериву пурӣ фаро мегирад. ҳар ки даҷҷолро инкор кунад, имтиҳон карда мешавад. ҳар ки ба даҷҷол имон оварад, ки ӯ худо аст, пас ӯ дар рӯи замин бо муваффақият зиндагонӣ мекунад. яъне мардум тавассути ӯ имтиҳон мешаванд, он гуна ки бо чизи дигаре имтиҳон нашуда буданд. инак сураи Каҳф чӣ кор карда метавонад? биёед аввали сураи Каҳфро менигарем, ки дар он чӣ гуфта шудааст. 10 ояти аввали сура оиди ҷавононе нақл карда шудааст, ки онҳо ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала имон доштанд ва подшоҳи он замон хост, ки онҳоро ба қатл расонад. вале чӣ рух медиҳад? онҳо ба Аллоҳ таваккал карда мегурезанд ва Аллоҳ онҳоро муҳофизат мекунад ва дар замони даҷҷол ҳамон подшоҳ даҷҷол мешавад ва ӯ нафаре мешавад, ки ҷаҳонро гашта ҳар нафаре, ки ба Аллоҳ имон дошта бошад, ба қатл мерасонад. хуллас мо бояд монанди он ҷавононе бошем, ки фирор кардаанд ва дар ҳақиқат пайғамбари мо алайҳиссалом дақиқан гуфтаанд, замоне ки даҷҷол пайдо мешавад, муъминон бояд ба кӯҳҳо фирор кунанд. онҳо бояд аз даҷҷол ба қуллаҳо фирор кунанд ва он ҷавонони муъмин айнан чунин карданд. онҳо ба кӯҳҳо фирор карданд ва дар ғорҳо паноҳ бурданд ва муъминон низ дар замони даҷҷол бояд чунин бикунанд. ҳамчунон яке аз қобилиятҳои дигари даҷҷол чӣ аст? он аст, ки ӯ хӯрока ва нӯшокаро идора мекунад. Аллоҳ ба ӯ чунин қудратро медиҳад. ва шумо чӣ кор мекунед вақте об барои нӯшидан наёбед ва хӯрок барои хӯрдан наёбед? агар шумо ба даҷҷол имон оваред, пас шумо соҳиби хӯрок мешавед. агар ӯро инкор кунед, ӯ бориши боронро манъ мекунад ва заминро хушк мегардонад. ва сураи Каҳф чӣ мегӯяд? Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ошкоро гуфтааст: инна ҷаъилуна ма ала ал-арди саъидан ҷуруза. ба дурустӣ, ки мо заминро хушк ва беҷон мегардонем. он ки инро амалӣ мекунад, мо ҳастем. яъне агар ту гурусна мондӣ, ба ман муроҷиат кун, на ин ки ба даҷҷол. яъне саршавии сураи Каҳф мегӯяд, ки ба изни Аллоҳ замин хушку беҷон мегардад, на ин ки бо тавоноии даҷҷол. инчунин онҳое, ки аз Аллоҳ ҳифозат талаб намоянд, Аллоҳ ба онҳо роҳи баромад ато мекунад. ва бубинед, ки ин 10 оят чӣ хел олӣ ба охир мерасад. Аллоҳ дар Қуръон чӣ мегӯяд? вақте ки онҳо дар ғор паноҳ ҷустанд, онҳо гуфтанд: ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ояти 10 дақиқан дар ин ҷо ба охир мерасад. эй парвардигори мо, аз худ ба мо раҳмат бифармо ва дар кори мо барои мо роҳёбӣ омода соз. айнан дар ин ҷо тамом мешавад ояти 10, яъне ин ояти некӯхоҳӣ аст. ва ин ҷо таваҷҷӯҳ кунед, ояти 11 чӣ гуна аст, ки мо бояд онро нахонем ҳангоми вохӯрӣ бо даҷҷол. мо бояд, ки 10 оят бихонем. ояти 11 чӣ гуна аст? дар ояти 11 чунин гуфта шудааст: пас мо солҳои башумор дар он ғор бар гӯши онҳо парда гузоштем, яъне онҳоро хобонидем. мо аз даҷҷол тавассути хоб наҷот намеёбем. не, мо бо ин тарз наҷот намеёбем. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: бо фуруд омадани Исо ибни Марьям наҷот меёбем. яъне мо ояти 11ро бояд нахонем, дар ояти 10 бояд биистем. ва ояти 10 ба мо мегӯяд, ки онҳо ба Аллоҳ дуо карданд ва Аллоҳ ба дуои онҳо ҷавоб дод. яъне мо бояд, ки 10 ояти аввалро бихонем ва иншоаллоҳ имрӯз ҳамин қадар кифоя аст. ҳамарӯза мо кам кам онро меомӯзем, яъне ҳар рӯз якчанд оят. шарт нест, ки шумо инро қайд кунед, чунки дарсҳо ба таври онлайнӣ нашр мешаванд. вале ман аз шумо як хоҳиш дорам. хоҳиш ин, ки мо бояд бо ҳамдигар ҳамкорӣ намоем. ва ин хоҳиш ин аст, ки ин сураро аз худ кунед. ин сураро аз худ кунед ва онро як қисми тартиботи рӯзмарраи худ кунед, яъне хондани сураи Каҳф дар рӯзи ҷумъа. ва дар оянда метавонед ба тафсири сураи Каҳф гузаред. ҳамарӯза онро омӯхта, танҳо 2-3 оят, ҳамагӣ 10 дақиқа ва давомашро дар рӯзи дигар. ҳадафи мо ҳамарӯза 2-3 оят ва иншоаллоҳ ҳамаи мо онро аз худ мекунем. то замоне ки мо онро аз худ мекунем, ҳамагӣ як моҳ мегузарад. ҳамин тавр мо кулли сураи Каҳфро аз худ мекунем ва ҳамчунон онро дарк мекунем. агар ки мо ҳар рӯзи ҷумъа онро бихонем, хушӯъ ва тақвои мо зиёд мегардад ва моро нури фаровон фаро мегирад то рӯзи ҷумъаи дигар. ва иншоаллоҳ мо фардо идома медиҳем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.